ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастед. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, тарафҳои бульёни поён гуфтагиай, яъне ки 3 дар хона мебошад. дар 8 сотиқ замин сохта шудааст. банияи дарунӣ дорад. ҳуҷҷатҳош фақат қарор доранд тамом. свет ҳам дорад гуфтагиай ва документоша соҳиби хона карда медиҳад. об ба наздикӣ мешавад. мактаб, магазин, масҷид, балнитса ҳам ҳастай. якум хонааш 5.60 ба 2.80 мебошад. дуюмги хонааш 4 метр ба 3.30 ҳастай. хонаи сеюмаш, дӯстони азиз, яъне ки хонаи сеюмаш 7 ба 3.60 мебошад. як тарафи хона маҳкам. нархи хонара 160 000 сомониш мегӯяд. касоне ки аз ноҳияи Данғара хонахар бошед, дӯстони азиз, дар рақамои 908 83 23 22 қадим метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо ана хонаи фурӯшӣ ҳастай. хонаи беҳтарин. мехоҳем ки хона бихарем, бо хона дар дарунаш, яъне ки ҷои кор доштагӣ бошад. шерӯинар марҳамат дар ноҳияи Қумсангӣ, дар тарафҳои коммунизм, яъне ки дар ҷайҳун коммунизм, 3 дар хона, кухни, бания дар дарунаш ҳастай. дӯстони азиз, 3 дар хона ҳастай ва як тои дигар инаи магазинам фурӯхта мешавад. чизош, яъне ки адел ҳисоб карда мешавад. ҳамин боре ки дар дарунаш ҳаста, ино адел ҳисоб карда мешавад. дар дарунаш хулоса битовои техника дорад. боз аминошам ҳисоб карда мешавад. дар коммунизм гуфтем 3 дар хона дар 2 сотиқ замин ҷойгир шудааст. документҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. оби свет мушкилӣ нестай. нархи хонара 230 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, гирду атрофи хона маҳкам, документош 100%. хонаҳо ҳастешон 5 ба 4 ҳастай. қишлоқи ободай. ҳамсояҳо зиндагӣ кардестанд. хулоса ягон камбудӣ надорад. наздикишта мактаб, магазин, медпункт 3 километр дур аз бозори Валишилобод мебошад. аз шохроҳи Душанбе ва Қумсангӣ 1.5 километр дурай. ва хулоса дӯстони азиз, хонаро гуфтагиай ки залогам битен мешавад. гуфтагиай залогша мисол метен, боқимондаи пула то 1 сола пардохт кунед ҳам мешавад. ина дӯстони азиз, хонаи беҳтарин. дута рақами ватсап мондагиа, метавонед тариқи рақамҳои ватсапшон муроҷиат намоед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, яъне ки дар тарафҳои Қизилқалъа, дар деҳаи Сумбула гуфтагиай. замини фурӯша, хулоса замини фурӯшаи якта хонаи временка дорад. шерӯинар масоҳати замин 8 сотиқ замин аст. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 55 000 сомонӣ. документош ҳамаш 100% ҳастанд. сертификат дорад. аз 55 000 сомонӣ муомилаи хубам дорад. гуфтагиай аз шохроҳи Душанбе ва Бохтар 5-6 километр дур мебошад. боз аз номи сомонаи мо Насим Теҷа салом расонед. иншоалло ки камтараки дигар аз 55 та савдо мешавад. дар рақамҳои ватсап ва дастиш метавонед занг бизанед.
дӯстони азиз, инак мо мегузарем ба чорумин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Варзоб. Ноҳияи Варзоб ки боду ҳавош беҳтарин, ҷои тоза. хоб деҳаи харангони боло 4 дар хона тайёр ҳастай барои зиндагӣ кардан ва масоҳати заминаш 6 сотиқ замин аст. дӯстони азиз, гирду атрофи хона маҳкам. Боз дар инҷо 4 дар хонаи дигар фундаментиш рехтагии тайёр аст. ина шербачо кадоме ки хонагир бошед, 4 дар хона ва дар ноҳияи Варзоб деҳаи харангони болода қарор дорад. Документош ҳамаш 100% ҳастанд. Обу свет мушкилӣ нест. нарх 200,000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, нархи хонара боз муомила дорад гуфтагиай. дар рақамҳои 39 870 01 04 хади рақамҳои ватсапаш, рақамҳои дастиш метавонед занг бизанед ва дар наздикии хона хулоса ҳамаи чиз дорад. мактабу магазину масҷиду ҳама хеле чизо 200 метр дур мебошад. тариқи рақамҳои ватсапон метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, хонаи навбатиён дар ноҳияи Ёвон. рости гап, навори хона камтар бисёртарагу 5-6 дақиқа дорам худир скотча тест кардагием. бо диққат тамошо кунед. дар ноҳияи Ёвон мебошад деҳаи яъне ки деҳаи Қошқара гуфтагиай. хулоса ҳамун тарафо. хоб масоҳати заминаш 14 сотиқ заминай, 5 дар хона мебошад. гирду атрофаш маҳкам, чолёби ангур ҳам дорад. документош 100% мебошад. ҳуҷҷатош ҳамаш гуфтем 100% ҳастанд. дӯстони азиз, обу свет мушкилӣ нест ва дар наздикии хона мактабу магазину балнитсаву ҳамахели чизо ҳастай. мушкилӣ нестай. нархи хонара 570,000 сомониш мегӯяд. ина марҳамат, даруни хона бисмиллоҳ карда медурем. хона ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, фақат медурой зиндагӣ мекунӣ. 570 та боз савдо мешавад. обу светам гуфтагие ки мушкилӣ надорад шароинар. дар рақамҳои 995 740 71 қади рақамҳои ватсапшанд метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва шароинар, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман дар ватсапи ман роӣ кунед. иншааллоҳ ки реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат дар 4-5 ютуб канал реклама карда фурӯхта медиҳем. зиндаву сарбаланд бошед. ҳазор раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай. қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, яъне ки дар тарафҳои Уялида мебошад. дар хона гирду атрофаш маҳкам. хонаи барак сохтагиай. масоҳати заминаш 7 сотиқ заминай гуфтагиай. дӯстони азиз, нархша 140,000 сомониш бугӯ, боз камтараки дигар савдо мешавад. дар рақамҳои 552 13, яъне ки 552 33 13 13 қади метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. ба хотири меҳнатҳои мо шароинар лайкҳоро фаромӯш накунед. ҳатман дар канали Арзон ТЖК подписатсия кунед. зиндаву сарбаланд бошед. дӯстони азиз, мегузарем ба ҳафтумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шаҳри Нав, дар наздикии масҷид гуфтагӣ, яъне ки наздикии масҷида ва пеши мактаби интернати мебошад. 3 дар хона ҳастай шароинар, 2 сотиқ заминай. гирду атрофаш маҳкам. қишлоқи ободай. ремонтҳои замонавӣ.
2 сотиқ замин обу свет ҳам мушкилӣ надорад. нархи хонара 310,000 сомониш мега. дастши маълумотҳои пурраашро метавонед аз худи соҳибашон дар рақамони 976 61 20 00 қадим метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастай дар навори имрӯза қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабуз. 4 дар хона сохтагӣ ҳастай ва масоҳати заминаш гуфтагия ки 3 сотиқ замин мебошад. нархи хонара 160,000 сомониш мега. касоне ки аз шаҳри Ҳисор хонахар бошад, хонаи арзон 4 хонага ширӯнар. дар рақамҳои 001 22 51 51 қадим метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. ҳазор раҳмати калом барои дастгирии беҳтаринон. худованд нигаҳбонтон бошад. хайр, то наврҳои оянда зиндаву сарбаланд бошед.